нафароне ки гирифтори бемории дил ҳастанд ё хирашавии чашм доранд ба шумо дорои алҳадаяро тавсия медиҳем. Капсула ва равғани сиёҳдона мебошад. Инчунин барои зиёд кардани риш ё барои баланд кардани қад ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ё зиёд кардани мӯи сар ба шумо соф савдоро тавсия медиҳем. Суроға дар рӯи экран. Доставка ба ҳама шаҳрҳо карда мешавад. Инчунин доруҳои варзишӣ низ дастрас кардан мумкин аст. Ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Занг задани шумо дастгирии мо мебошад. аз номи юристи ҷой муроҷиат кунед, скидкатон мекунам. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Видеои имрӯзаи мо якчанд ахборотҳои нав ва пешниҳоди шумо мегардонем. Бо диққат гӯш кунед, то аз хабарҳои нав шуморам низ огоҳ бошем. Аввалин ахбороти мо дастури раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ оиди номгузориҳо. ҳозир нусхаша мехонем, бо диққат гӯш кунед. номи корхонаву иншооте ки дар Душанбе бунёду ифтитоҳ мешавад ва ҳамчунин номи иншооти бахши тиҷорату хидматрасонии фарҳанг, маориф ба таври ҳатмӣ бояд ба шаҳрдорӣ мувофиқа шаванд. номҳои шаҳраку маҳалҳои аҳолинишин, кӯчаҳо, хиёбонҳо, майдонҳо, боғҳои фарҳангӣ, муассисаҳои соҳаи иҷтимоӣ, кӯлҳо, дарёҳо, иншооти соҳаи тиҷорат, маориф, фарҳанг, инчунин номгузории шахсони ҳуқуқӣ, корхонаву муассиса ва ташкилотҳои дигар новобаста аз шакли ташкиливу ҳуқуқӣ ва шакли моликият бояд ба Кумитаи забон ва истилоҳи назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон пеш аз тасдиқи қарори Маҷлиси вакилон халқ барои мувофиқа пешниҳод гарданд. Раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҳамчунин дастур додааст ки барои ақалиятҳои миллие ки дар пойтахт зиндагӣ мекунанд, давраҳои омӯзишии забони давлатӣ ташкил карда шавад. маблағгузории ин давраҳои омӯзишӣ аз ҳисоби бюҷети шаҳри Душанбе ҳисоб карда мешавад. яъне ки бародарони азиз, ин ҳамин чизеро дар назар дорад ки ҳар муассиса, ҳар мағоза, ҳар ташкилоте ки номгузорӣ мекуна ба ҳамун корхонаи худаш, ба ташкилоти худаш, бояд номеро муайян куна ба ҳамун чиз ки ба талаботи забони худмон, ба талаботи миллати худмон мувофиқ боша. ва ҳамчунин раиси шаҳри Душанбе дастур дод ки дар шаҳри Душанбе маркази забономӯзӣ ташкил карда шавад ва ин маркази забономӯзӣ барои шаҳрвандои шаҳри Душанбе ройгон мебошад. ҳар як нафаре ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз дошта бошанд, агар ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. ин духтури дандон бародари тоҷикай. айном юристи ҷой муроҷиат кун, скидкат мекунад. яъне ки бюҷеташ аз тарафи шаҳри Душанбе мешавад. ва ногуфта намона бародарони азиз ки дар чанд видеоҳо мо қайд кардем ки шаҳрвандои хориҷиро дохили Федератсияи Россия танҳо вориди Иркутск гардондестанд. вале хушбахтона айни ҳол боз Федератсияи Россия тасмим гирифт ки Ленинград ва Санкт Петербург шаҳрвандои хориҷиро ворид бигардона барои кору фаъолият кардан. нусхаша мехонем, бо диққат гӯш кунед. аввалин гурӯҳи 430 нафараи муҳоҷирон аз кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил ба сохтмонҳои Санкт Петербург ва вилояти Ленинград меоянд. мутахассисони хориҷӣ метавонанд чунин намудҳои корҳоро ба монанди деворкунӣ, насби оҳану битони яклухт, вавастошаванда, коркарда, бомпӯшӣ, сантехникӣ ва ёрирасониро иҷро кунанд. шаҳрвандони хориҷӣ бо ин иҷозатнома метавонанд то охири соли 2021 дар кишвар кор кунанд. яъне ки ҳар чизеро мо номбар кардем, мисол мегирем, агар сантехникӣ, бомпӯшӣ ё ки деворкунӣ, ана ҳамин касое ки ҳамин корҳоро метонанд, танҳо ҳамин нафарҳо бурда мешаванд барои сохтмон кардани биноҳо ё ки ягон муассисаҳои давлатишон. ва дар ин рафтагишон ки увора иҷозат метиҳанд, ҳамун ширкат иҷозатномашона туғрӣ мекуна, ба ҳамун иҷозатнома метавонанд ки то охири соли 2021 дар Россия дар ҳамун ҷои бурдагишон кору фаъолият кунанд. мегзарем ба қисми ахбороти навбатӣ. оиди Арабистони Саудӣ боз 20 кишвари дигара дохил шудан ба Арабистона шаҳрвандоша манъ кард. мақомоти Арабистони Саудӣ тасмим гирифтанд вуруди шаҳрвандони 20 кишварро муваққатан манъ намоянд. бинобар иттилооти манбаъ, вуруди муваққатӣ ба шаҳрвандони Олмон, Амрико, Аргентина, Индонезия, Ирландия, Япония, Италия, Покистон, Бразилия, Португалия, Англия, Туркия, Африқои Ҷанубӣ, Шветсия ва Швейтсария,
Франсия ва Ҳиндустон дахл доштааст. ин давлатҳое ки мо номбар кардем, ҳар касе ки дар ин давлатҳо агар қарор дошта боша, мутаассифона наметавонад ки як муддати муайян вориди Арабистони Саудӣ бигардад. ва ногуфта намонад ки манъ кардани ворид шидани ин шаҳрвандо аз сабаби зиёд нашидани бемория ва то айни ҳол то ҳамин рӯза дар Арабистони Саудӣ 368 000 нафар беморӣ ба қайд гирифта шудагие ки 6400 нафараш аз дунё гузаштагианд бо сабаби ана ҳамин беморӣ. Тамошобинони гиромӣ, видеоро ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дигар дошта бошед дар комментария бинависед. Барномаи оянда ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. Худованд розӣ боша. Дар канали Юрист TJ обуна шидана фаромӯш намекунем. Худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.